ҳавли фурӯшӣ дар кӯчаи Зайнаб бибӣ ҳамагӣ 150 метр аз роҳи калон ҳозир суруғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф саросиё, аз ин тараф роҳ ба сӯи баданасос. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Рост меремон, ба дасти рост мегардем. Аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 150 метр. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем, ҳама роҳҳо то ҳавлия асфальт кардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон дар умум иборат аз 6 сотиқ замин ва 10 дар хона мебошад. дӯстони азиз, бо таъмир аст. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст. дар кӯчаи Зайнаб бибӣ, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархаш 1,798,000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей зан зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. ин бинои асосӣ. дар ин бино дар якум ошхонааш 4 ҳуҷраи истиқоматӣ, дар дуюм ошхонааш боз 4 ҳуҷраи дигар. дар ин бино бошад ошхона ва ҳаммом ва ин дуюм бино. дӯстони азиз, дар ин бино боз 2 ҳуҷраи дигар аст. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ин бошад дӯстони азиз даромади ҳавлӣ. шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ. дӯстони азиз, пешкаши шумо дар ин навор фақат якум ошхонаи ҳамин биноро мекунем. дуюм ошхонааш коробка аст, бе таъмир мебошад. дуюм бинои истиқоматӣ таъмири кӯҳна дорад. дӯстони азиз, барои ҳамин фақат якум ошхонаро нишон медиҳем. боқӣ монда ҳавлиро метавонед омада аз пешӣ бинед. дӯстони азиз.